дар варзишгоҳи пахтакори шаҳри Бухтар бо иштироки васеъи дастаҳои футболи кӯдакони синни 6 то 11 сола аз гурӯҳи шаҳру ноҳияҳои минтақаи Бухтар фестивали футбол барои кӯдакон таҳти унвони «Футбол ба назди шумо меояд» ифтитоҳ ёфт. дар расми кушодашавии фестивал роҳбарияти бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Бухтар, намояндагии Федератсияи футболи вилояти Хатлон, ташаббускорони ин чорабинӣ ва собиқадорони футбол иштирок ва суханронӣ намуданд. тибқи иттилои додашуда, иқдоми мазкур дар доираи лоиҳа тӯли 10 сол мешавад идома дошта, ҳамасола фестивали мазкур дар сатҳи баланди ташкилӣ байни дастаҳои футболи кӯдакона гузаронида мешавад. мавриди зикр аст ки мақсади асосии фестивал ин ташвиқу таблиғи кӯдакон ба футбол, ҷалби бештари онҳо ба ин навъи варзиш ва дарёфти истеъдодҳои нав аз миёни кӯдакон мебошад. соли 2022 лоиҳаи мо дар Осиёи Миёна лоиҳаи беҳтарин барои оммавӣ намудани футболи кӯдакон наврасонро ишғол кард. ҳамасола мо ҳамин мусобиқаи футбол ба назди шуморо дар минтақаи Бухтари вилояти Хатлон мегузаронем. ногуфта намонад ки дар ҳамаи манотиқи кишвар бар ин лоиҳа 25 000 кӯдак шомил шудаанд. ва имсол мақсади мо ҳамин аст ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон на кам аз 30 000 кӯдакро ҷалб намуда ба рушди футбол ҷалб намоем. лоиҳаи беҳтарин аст, бо дастгирии бевоситаи Федератсияи футболи Тоҷикистон ба пешрафта истодааст. дар фестивали футбол ба назди шумо меояд дар минтақаи Бухтари вилояти Хатлон зиёда аз 200 нафар кӯдакон ширкат меварзанд ва ин фестивал давоми 1 моҳ гузаронида мешавад. Федератсияи футболи Тоҷикистон тасмим гирифтааст ки дар доираи таҷлили 10-солагии татбиқи лоиҳаи фестивали футбол ба назди шумо меояд дар мавсими имсола 30 000 кӯдаконро ба ин намуди варзиш ҷалб намоянд.